бовар ка апа тамзани бояд ин чиза хуб дарк кунӣ. Ман баъзе занҳоро дар назар дорам. баъзе занҳо ба хотири кайфи дунёи шавҳар мекунанд, баъзеш, вале баъзеи дигариш боша бародаро дар макри ҳаму ҷавоно меғалтанд. апаи азиз, баъзеи занҳо фреб мехӯранд. ҳамин баъзеи ҷавоно пеш аз зангиришон ку ҳамин да таво худшона дар пеши ҳамун духтар ширине нишон метиҳанд ки гуфти ӯ гапо тамоми чӣ қати дига ваёро бовар карда мешавахӣ. ҳам қа меҳрубон, ҳам қа исломдӯстҳо ҳамун вақт соати худшона. ана баъд баъзе ай духтаро зуд боваранд, зуд бовар мекунанд ин бачакуда. но ман чӣ гуфтанем, алло боша ки ҳамара зиндагии шоистара насиб гардонаду дар фиреб якдигаришон нағалтанд. ҳам бачаш ҳам духтараш, бачаҳош ай духтарош мегузаронад, духтарош ай бачаҳош.